салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Доуд Лайф ва барномаи имрӯзаи мо. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми ҳидоят Зуҳро ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти канали мо дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Доуд Лайф обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват кунед. барои дастгириятон ташаккури зиёд ва ба шумо тамошои муфарроғатро хоҳонам. Сера Тогдемир 11 апрели соли 1981 дар Мерсин ба дунё омадааст. падараш аспарвар буд. Сера Тогдемир аз хурдӣ бо асп ба воя расидааст. 3 аспи пойга низ дорад. донишгоҳи Билкент, омӯзишгоҳи касбии сайёҳӣ ва меҳмонхонаро хатм кардааст. дар солҳои мактабхонӣ дар ҳайати коллективи театрӣ дар бисёр аз песаҳо ба саҳна гузоштаи мактаб иштирок кардааст. фаъолияти актёрии худро аз гирифтани курси театр, суруд ва диктант дар маркази санъати зирве оғоз кардааст. дар мактаби филми Платон дар соли 2009 Айла Алган таҳти роҳбарии коргардон дар курсҳои менеҷменти актёрҳо, забони бадан, дубляж, актёрӣ дар синемо, серияҳо, реклама омӯзиш гирифтааст. дар филмҳо, сериалҳо, реклама ва клипҳо иштирок кардааст. вай дар рекламаи Бисколата, Дамласу, Водафон, Фиат Панто, Блюда ва Биоксин бозӣ кардааст. баробари хатми донишгоҳ оиладор шуда, як фарзанди дусрӯяке бо номи Борон ба дунё меорад ва дере нагузашта аз шавҳараш ҷудо мешавад. соли 2009 ба бозӣ дар Кӯдакони Истанбул шурӯъ кард ва актёри сериал гашт. бо ҳамроҳи Барис Фалай, Ориф Эркингузейбоғлу, Оя Акар бозӣ кардааст. ва дар соли 2014 бошад дар силсилафилми телевизионии Кертенкеле бо ҳамкории Пиклҳои Шарқӣ, Эрдинҷ Гюлнер, Семси Инкая, Синан Чалисканоғлу, Эда Озеркан, Умид Огуз бо ҳамкорӣ бозид. соли 2014 номи Анал Уғлу дар экрани Шоу-ТВ оғоз шуд. баъд конспексияро дигар кард ва бошад дар канали Д бо номи Анисинан Сон идома ёфт. ӯ соли 2009 дар силсилафилми Фарзандони Истанбул бо тахаллуси Церен, Ишқ меояд нагӯ бо тахаллуси Шебнем, Эй бипурс ки ту куҷоӣ бо тахаллуси Меҳмони Ситора, Духтараки зираки Бахмал бо тахаллуси Сибел, Бозори калон бо тахаллуси Фаришта ва соли 2010 бошад дар силсилафилми 2012 Далел бо тахаллуси Зейнеб, Рақс бо шамол бозӣ кардааст. соли 2013 дар силсилафилми Ман ҳам туро ёд кардам, Об ва оташ, Дохили баланд бо тахаллуси Эсе. соли 2014 бошад дар силсилафилми Анали Оғлу бо тахаллуси Лаъл. аз соли 2014 то соли 2016 дар силсилафилми машҳури Ҳидоят яъне Калтаколос бо тахаллуси Зуҳро нақш бозид. соли 2015 дар силсилафилми Ҳикояи мо ва соли 2019 дар силсилафилми Муъҷиза ду муҳаббат нақш бозӣ кардааст. Сера Тогдемир фарзанди якаву ягона мебошад ва инчунин дар инстаграми худ зиёда аз 254 000 подписчик дорад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва дар видео лайк монед. инчунин дар канали Доуд Лайф обуна шавед
ва ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед, ки мо дар видеои оянда дар бораи кадоме аз актёрҳо ба шумо маълумот бидиҳем. То видеои оянда, худованд ёру мададгоратон.